ин ҷавонҳо яке аз аъзоёни гурӯҳи дасти хайр мебошанд. онҳо имсол тасмим гирифтанд ки пеш аз моҳи шарифи рамазон бо аъзоёни гурӯҳ ба ниёзмандон шакар, биринҷ, гӯшт, орд, сабзи, равған, картошка, пиёз ва дигар маводҳои озуқаворӣ бурда расонанд. Oila taraf-i Hazreti Mevlana 7-9 kilometre de inşallah merhaba. برای 5 oila داخل شهر dolgu باشید. Oilai Niyozmand ҳудуди шаҳри Душанбе ноҳияи Синоб дуогӯ бошем. албатта дар ин моҳи муборак хурсанд кардани ятимону бевазанҳо фоли нек аст. ногуфта намонад ки дар баробари мардҳо занону модарон дар ин гурӯҳ низ фаъол ҳастанд. онҳо на танҳо кӯмаки пулӣ балки кӯмаки ҷисмонӣ низ мерасонанд. ин ҷавонон аллакай дарк карданд ки ин молу сарват ба хайру эҳсон кам намегардад. баръакс